Бале, падарам ба ман велосипед харидааст. Вай хеле зебо аст. Вақте ки мо ба берун мебароем, падарам ба ман тоб додани педалҳоро меомӯзонад. Хеле шавқовар аст. Рафтем, ба ман бирасед. Ман якум ҳастам. Ана акнун каме мешинем. Чӣ қадар рангҳои гуногун! Ман медонам, ки баргчаҳо ранги сабз доранд ва шохачааш ранги ҷигарӣ. Осмон ранги кабуд дораду абрҳо ранги сабз-сафед. Модарҷонам бошад, пироҳани зебои ранги гулобӣ пӯшидааст. Боз рангҳои гуногун ҳастанд, вале номҳояшонро ман ҳоло намедонам. Аз ин лиҳоз ман савол медиҳам. Бибиям мегӯяд, ки ман хеле бисёр савол медиҳам. Ба ман ҳавасовар аст, ки дар деги калони сирдори ӯ чӣ меҷӯшад. Ҳамин қадар саволҳо низ ман ба холаи Назираам, ки дар кӯдакистони ман ҳаст, дорам. Кӯдакистон ин ҷоест, ки дар он ҷо кӯдакҳои зиёд мисли ман мавҷуданд. Моро духтарчаҳо ва писарчаҳо меноманд. Дар ин ҷо мо бо ҳам бозӣ мекунем. Дар кӯдакистон мо ба навбат ба саволҳои холаи Назира ҷавоб медиҳем. Ӯ чунон хуб аст, бисёр медонад. Мисли ӯ доно шудан мехоҳам. Бинобар ин ҳар сабоҳ худам либосҳоямро мепӯшам. Ростӣ, модарҷонам ба ман барои дуруст гузаронидани тугмачаҳо кӯмак мекунад, вале пойафзоламро худам мепӯшам. Офарин! Мо ба кӯдакистон